то 1 май соли ҷорӣ парвоз аз Русия ба Тоҷикистон қатъиан манъ аст ва баъд аз ин ҳам ҳолу номаълум аст ва хоҳиш мекунам ки чиптаҳо нахаред, чунки қисми зиёди чиптаҳоро ҳозир фурӯхта истодаанд. маълум нест ки кадом моҳ аз онҳо истифода бурда мешавад ва инчунин баъзе фирмаҳо чиптаҳои дуруғиам фурӯхта истодаанд. аз ин хотир эҳтиромона хоҳиш мекунам ки чипта нахаред ва ба ҳар кас бовар накунед, чунки ҳоло вазъият номаълум аст. маълум нест ки то чанд моҳ ин карантин дар Русия давом мекунад. дуюм, дар масъалаи патент гуфтанӣ ҳастам ки пули патентро ҳатман супоридан дар кор. ҳоло ягон қонуне дар бораи бекор кардани пули патент набаромадааст, ҳарчанд ки сафоратҳо, вазорати корҳои хориҷии давлатҳое ки муҳоҷиронаш дар ин ҷо патент мегиранд ба ҳукумати Русия муроҷиат карданд. инчунин ҷамъиятҳо ва шахсони алоҳида ҳам муроҷиат кардан, аз он ҷумла мо. аз ин хотир пули патентро ҳозир супоридан дар кор, ки чунки патент метавонад бекор карда шавад дар сурате ки агар як рӯз пули маблағсупориро гузаронӣ аз рӯзи будааш. дар қисме ки чӣ хел иҷозатномае барои гаштан ё ба ҷои кор рафтанро гиред, ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки агар ки дар шаҳри Москва бошед, ба сайти most.ru даромадан дар кор, дар он ҷо худро ба қайд гирифтан дар кор, ному фамилия, адреси ки дар куҷо зиндагӣ мекунед ва ба куҷо ҳаракат карданӣ ҳастед. агар мошини шахсӣ дошта бошед, рақами мошини давлатӣ. агар ки аз метро ва автобус ва троллейбус истифода баред, он гоҳ рақами худи ҳамон картаи тройка ё ки картаи якмоҳа доред, ҳамонро бояд ки шумо пешниҳод кунед ва ба шумо дар шакли электронӣ ҳуҷҷат мебиёяд ва ӯро шумо дар худи ҳамон смартфонҳои худ, телефонҳои худ сабт кунед ё чоп кунед ва дар сурати дар куҷое ки шуморо манъ кардан иҷозатнома пурсиданд, ҳамонро нишон диҳед. аз дигар вилоятҳо бошад, сайтҳои худро доранд ё ки телефонҳои муайяни худро доранд. барои ин аз ҳама беҳтараш дар саҳифаҳои иҷтимоии интернет метавонед дар Google ё Яндекс чунин нависед: как заказать пропуск для передвижения по городу ё ки как заказать пропуск. ин иҷозатнома то ҳаст барои як рӯз дода мешавад ва ҳаст барои то ахири моҳ ва аз ахири моҳ бо ҳатман бояд аз сари нав кунед. ҳатто таксиронҳо шуморо бе иҷозати ин пропуск ҳақ надоранд ки аз як ҷо ба ҷои дигар баранд.